ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, хушомадед дӯстои азиз ба канали мо. имрӯз як мавзӯъро бо шумо ҳамсуҳбат шавем, дар миён монем суҳбат кунем ки бисёри бародаро хоҳиш кардан дар борааш як видеока. Пешакӣ дӯстои азиз, барои дастгирии канали мо яктаи лайк мемонем, видеоро то охириша тамошо мекунем ва фикрот ва ҳатман дар комментария бинависед. ва шахсоне ки нав ба канали мо меоянд, меҳмонанд, дӯстои азиз, бетараф набошед, видеоро дастгирӣ кунед, ба канал обуна бошед. дӯстои азиз, бисёри бародаро савол доданд ки мо чӣ хел бизнес кунем, оё ай гӯспанд фоида ҳастай бизнес кунем, фоида нестай. мақсад дар бораи ҳамин камтар барои шумо дӯстои азиз имрӯз маълумот медиҳем. яке аз фоидаош дӯстои азиз, агар мо ҳозир дар бозор нигаҳ кунем, нархи 1 кило гӯшт тақрибан 95-100 сомон, то ҷое ки ман медонам дӯстои азиз. ба ҳамин хотир ай гӯспанд дӯстои азиз фоида ҳастай. мақсад агар нигоҳ кунем, бисёри мардум ҳозир дами вақт мол доранд, мол кардан атар мол мегарда. хутунам шоҳиде мебинед дар раҳрӯ, дар мақсад ба чашмтон мебинед касое ки ферма доранд, касое ки мола хучун нигаҳ мекунанд, мақсад ки як фоидаи хуб ба даст меоранд. ба ҳамин хотир дӯстои азиз, шахсоне ки мехоҳанд дар ҳамин соҳа бизнес кунанд, фоидаи калон дорад. дар хидмо метавонем ба дар роҳ дӯстои азиз, метавонем ду совет дим ба дар роҳ бизнес кунед дӯстои азиз, ки фоидаи хуб ба даст биёред. аввал ба суми калон сар намекунед дӯстои азиз, ба суми майда метавонед то 20-30 ҳазор сомона дар ҳамин бизнес валажит кунед. баъд аз фоидаи ӯ чӣ қадар ки фоида дидед, метавонед дар оҳиста бизнеса калон кунед. агар мо имрӯз нархи мола дар бозор бинем, агар як гӯспанди мо тақрибан ай 2500 сомон боло, ай 2500-3000 сомон, қушхор боша ай 5000 сомон боло, мақсад қушхорҳое ки 2 сол болоанд 6-7-8000 сомон, мақсад қушхори хуб мегирӣ. бара боша, бара ай 2000 сомон, ай 1500 сомон сар мешава то 2500 мерава. ба ҳамон хотир агар дар мол мо метавонем ба ду роҳ гуфтем дӯстои азиз бизнес кунем. якум роҳш ҳамяе ки аз ягон рама аз бозор ё ки аз рама аз ҳама хубаш ай рама мера. ягон шахсе ки рамаи калон дорад, барое ки дар рама қушхори хуб мемонанд барои тӯл гирифтан. ба ҳамин хотир ай ягон рама метавонед гӯспандое ки бара доранд дӯстои азиз, нав бара кардагиянд, камтар хароб мешава. гӯспанд вақте бара мена камтар хароб мешава. ба ҳамон хотир метавонӣ ҳам гӯспандора харидорӣ кунӣ 2.5 то 3000 сомон ва бараш метавонӣ бигирӣ. метавонӣ гӯспанда ай 2.5 то 3000 сомон бигирӣ дӯстои азиз. ва ура агар шароит дошта бошӣ дар хона нигаҳ кунӣ, мақсад 10 сар ту мегирӣ, ай 2000 мақсад 20000 2.5 бигирӣ 25000 сомон мешавад. 25000 сомон ту метавонӣ 10 та гӯспанди ва бара бигирӣ. ай ҳама хубаш метавонед ягон шахсе биёӣ ки дар айлоқ ё ки дар ягон шахсе ки чӯпонӣ мекунад, мебарӣ метиш сари як гӯспанд бародари азиз ҳамин сол 20 сомон буд. нигаҳ кардани як гӯспанд 20 сомон буд. ҳамин сол нархи гӯспанд 20 сомон буд, мумкин 20-25 сомон тақрибан, ҳама қиматаш 25 сомон. метавонӣ бари дар чӯпон мути 6 моҳ мақсад гӯспанда ва бараш нигаҳ кунад. агар 6 моҳ соқ саломат барои ту айлоқа бихӯра ё ки дар ҳамон ҷое нигаҳ мекард ки бихӯра калон шава бе ягон чи ягон мақсад гӯспанд ҳайвон марги мирдан дора меган, бе ягон мақсад бемор наша бисёрш девона мешава. барои ба ҳамон хотир агар ҳеҷ кор накунад, биёя қатъия чаш соқи саломат ай айлоқ дар муддати 6 моҳ суми ҳамон чӯпон мешава тақрибан дар 6 моҳ 3000 сомон. 3000 сомон мешава. то вақте ки мола меёрӣ моҳҳои август сентябр вақти фурӯхтани гӯспандай ки бозор медронанд. дар ҳамин моҳҳо агар биёрӣ бидронӣ, гӯспанди ту ва бараш ҳечи наравад зиёда ай
5000 сомон мумкин барава. То гӯспанда ва бара агар ҳисоб кунед 2500 гирифтӣ, варди дар бозор 5000 фурӯхтӣ, 3000 дақуйчӣ додӣ. Обши мешавад 47000 сомон. То дар 25000 мегирӣ, дар 47000 ба тараф фоидаи тоза мемонад ба ғайри сумми қӯйчӣ, ба шарте ки молат саломат биёд. Дӯстои азиз, ин якум фоидааш буд, ки метавонед шумо ба ҳамин роҳ фоидаи хуб ба даст биёред. Дуюм роҳш, дӯстои азиз, хеле ки гуфтем, метавонем бирен айбозор баро қишқор барое ки 6 моҳа болоанд. Дӯстои азиз, дар ҳамин нархе ки гуфтем, дар 2500 мисол 10 сар мегирем, дар 25000 сомон мо 10 сар қишқорбара мехарем, миёрем. 10 сар қишқорбара мехарем, миёрем ай бозор. Ай ҳама хуб дар хона нигаҳ кардан дар кори қишқорбара, ай ҳама хубаш кармитш мекунӣ, эмшам метӣ. Дӯстои азиз, дар муддати 6 моҳ агар барара хушрӯ нигаҳ кунӣ, 6 моҳ, агар 6 моҳа бигирӣ, 1 сола мешавад. Дӯстои азиз, метавонӣ дар муддати 6 моҳ ягон касал нашавад, ягон бемор нашавад. ин вобаста аз нигоҳубини ҳамун шахс дора, ки ҳамун қишқорбароро чӣ хел нигаҳ мекунад. метавонӣ дар бозор қишқорбарара бидронӣ. Дӯстои азиз, нархи қишқорбара ай 5000 сомон боло. Ай ман баъда чишмон дидам, ки 5000, 6000, 7000, 8000 дарҷа мерава. Дуюм роҳаш. Ва бисёри мардуми мо мол доранд, бараи хича мақсад тул мегира, қишқор мемонад ва мефурӯшаш. Ям я рӯйгашай, неки ҳамин дар роҳе ки аст, ай ҳама хуб шай. Дӯстои азиз, ки метавонӣ дар ҳамин чизо сумта мақсад валажит кунӣ, як фоидаи хуб ба даст биёрӣ. Бардорои азиз, ин дар роҳе буд, ки метавонӣ ай бизнеси камсар кунӣ, соли оянда фоидаи хуб дидӣ, метавонӣ бизнеса калон кунӣ. Дӯстои азиз, ба ҳамин видеои мо ба анҷом мерасад. фикрҳои худтон ҳар якта дар комментария бинавис. Фикротро мехонам. Дӯстои азиз, ягон идеяи нав бошад, дар видеои оянда дар борааш суҳбат мекунем. Видеоро фаромӯш намекунем, яктаи лайк мемонем барои дастгирии канал. И чизе ки фаҳмиши ман буд, аз фаҳмиши худам буд. Дӯстои азиз, барои шумо гуфтам. Агар ягон кас ягон совет, ягон идеяи нав дора, марҳамат дӯстои азиз, ҳатман бинависед. Дӯстои азиз, дар борааш суҳбат мекунем. то видеои баъди, худо нигаҳбонтон бошад. Дӯстои азиз, зинда бошед, зиндаву сарбаланд бошед. Канали моро дастгирӣ мекунед, видеода лайк, комментария мемонед. ҳамтари видео маъқул бошанд. дастгирӣ фақат дар тарафи шумо. видеои нав ай мо. худованд нигаҳбонтон бошад.